Ассалому алайкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳу. Ба кулли мардуми ғарибе ки дар ғарибием ва мисли ман муҳоҷир кор мекунем. Бародаро, имрӯз як чиза хостум ки ба ҳамаи шумо бирасонам. Видеообрашени ман барои Холиқ Рамазон ки бисёр бораи Худову Расул гап мезана, ман гап надорам. Дадист бардоштагиам барои Худову Расул гап заданаш. Боз видеоша мемунам, тамошо кунед чӣ мегӯям. На талбе мегӯям. Ромай бародар азиз, коми металба ку ай ҷиҳати динӣ бигирем, исломӣ бигирем, ҳарома ҳамин чиз. Дидем бародаро. Дар видеош чӣ мега? Ай Худову Расул ай ҳама чӣ гап мезана, мега на талбе. Неке барои як просмотр, мақсад як рекламай кардан дар ютуби канали худаш 5000 рубли раси мегира. Дар гиҷои туғри мегира. Ман намедонам. Барои он ка бародаро ба вай бовар накуне, вай дурӯғ мега. Ман фирифтаи вай нашин. Факт далел доказа дорум. бози чизошам мемунам. Мақсад бовар накунен чиёш ҳастанд. бози алам мемунам, гӯш кунед. Нигоҳ кунед чӣ мегӯям. Одам одамон мисол гирифтаги мисол 5000 мехарад, мисол 5000, лекин барои 5000 мегӯям. 4000 мекунам, 2000 дига парта бигирам. Дар видео махида ссылка тамоман бомбаи подписаться. Тамом. Гӯш кунед. Чач на видео сазида кат кун. Дальше гӯш менем бародаро. Ки чӣ мегӯям. Бародарҷони ман охир дидем, ман мисол условияи механиста мисол 2000-3000 мисол хаям гуфтим кади монда мисол. Бо меги ки биё аккаунти реклама кадарам видео дамонта. Ман гуфтам ки 5 та не ки ба хотири худат 4 та мекунам. 4 та да. Иншалло результат мета бародар. Дила кашод биги. Таваккал ба Аллоҳ ку. Ай Худову Расул. Иншалло мешака. Барами шикр ки иншалло аммо вол партода тега. Тамом. Не мисол шумо чӣ мешин, не ман мисол 100% мисол конкретно мекунем. Гапзаниро дидем на ку. Бинен ки чӣ мега. Мега ки конкурс ҳаромай. Конкурси хелай. Мо ҳама мардуми тоҷик медунем ки конкурс қиморай. Конкурс қиморай. Ҳалол нест, ҳаромай да ҳақиқатан. Не ки гапзане ки просто я одама мегири дар сайтат реклама мекунӣ 5000 рубли раси ҳам одама мегирӣ. Инсоф ҳалолай ами. Ина гапзанӣ. Дидем бародаро. Ба номи Худо қасамай я бовар накунен. Ба фоидаи ягон таймаут намега. ҳами дурума шози соз рафтестай, соз пул кор кардестай. Тамом бародаро. Ин меқа чизай. Ва мероя оли бисёр мероя. Ай ҳар канору кӯча гап мезанан, комментария менане ти ки худат ва видео обрашени кай. Охвай вақте ки ай ҳалол ҳарам гап мезана, худаш ки мақсад аму кора мекуна, чӣ мора мефаҳмона. Раз правилни, ам правилни худ ки бира. Мақсад ай бародари мусулмонот, ай бародари мусулмонот металби ки мега ки ставкаи ман 5000 ай. То 5000 нати ман мақсад тра реклама намек. То хос аз барои Аллоҳ ман агар бинависам бугум ки эй бародар, то биги канари ман аз хост аз барои Аллоҳ, то биги реклама ки валлоҳ алам то бепул мара реклама намекунӣ хос барои Аллоҳ. Фаҳмидӣ? Агар ба шарте пули ҳами бачааке ки 2000 гирифта мега ма даст ютубум сабшестват мекардам 2000 да. Мақсад хеми ма дидам худам. Баъда чишми худам дидам ки да ҳақиқатан сабшестваш кард. Зури 1 соат сабшестваш кард. Тамом. На рекламаш кард, на чиз. То зангш назадем, то нагуфтемш ки бача мо видеот кардагем мепартем, гуфт ки мекунам. То имина эй Рамазон садқаи ами ном шай. Садқаи ами номе ки тра Рамазон ном кардаган, садқаи ами ном шай. Ман намегум кас як надорам.
касяк мумкин ки касяке ма дорум ту надорӣ мумкин касяке ту дорӣ дигарон надоранд вақте ки ай худову расул гап мезанӣ ай ҳарома ҳалол гап мезанӣ ҳеҷ вақт бародари муъминта ту фреб накӯ бародари мусалмонта фан накӯ барои чӣ барои он ки 5000 я реклама мегирӣ и ҳалолай и барои ту ҳалолай правильно ман медонам ки барои ту ҳалолай и ту 100% гап мезанӣ и чоткае барои ту фаҳмидӣ бародаро ҳеҷ вақт бовар накунед инами мебина наимҷони сайдалӣ о дивиженияш зур рафтаиса просмотрои нормални задиса о дмива бевая я видео кунам партом о бинам барои конкурсо о и хешида бевая кунам партом о зурай просмотр нормальни ба худо рост боше мега тамом ҳамаш ҳалай мега о алҳамдулиллоҳ ба худованд рози дил ки худованд худашай худованд ҳам бахшандай ҳам меҳрубонай ҳам мисол дигаву дигаш неке бародаро ҳами қашан мегум ту ки вая бовар накунед вай барои хичай дидем бародаро мега наталбен айба бидунем шарма бидунем мега як бародаре ки дар рӯи ҷога бистари ховай беморай муҳтоҷай ака хайр раҳими ғармӣ ава хайр карда ё я бечораи дигара хуна додай ё як кас дигара хайр карда хай публичниш кардан хай гуфтам раҳими ғармӣ да ман ҳеч ка нест ман намешиносам раҳими ғармӣ ки о я фоидаш расида тоҷики хидму я ёрдам карда як бародар ё да я апа ё да я хоҳар а ту мегирӣ мақсаде ай раҳими ғармӣ наталбен фақат ба сӯи худо кунем меган ба худованд рози дил ки талаб ки сабабгориш я одами дига мешавад худованд додай неке сабабш раҳими ғармӣ шида ки сабаб даҳамун шида ки мақсад авай хайр мекунам фаҳмидӣ наталбен мега талбанда ки буда ки ту 5000 рубл мегирӣ реклама мекунӣ ту талбанда нест и ҳалолай барои ту ҳалолай гап мезанӣ ҳами хел ина видеоша мемунам гӯш кунем ман аллоҳ меҳрубонай холиқи яктост ки ҳамун акаи раҳимам пулдор ҳамун аллоҳи меҳрубон кард аз аллоҳ дуо кун шабҳо намози таҳаҷҷуд бихон бихе дастакта вардор ай сидқи дил назди аллоҳи меҳрубон пешниҳодаш кун результат шад бародарои азиз мега ай худои меҳрубон талаб кар шаво намози таҳаҷҷуд бихон шаво намози таҳаҷҷуд мехондаю 5000 ай ман бародари мусулмонш мегира мара ютуб каналаш реклама мекунам ҳозир медонӣ ки о раҳими ғармӣ да хайпай дмивая қабидӣ о мебинӣ ки фалони да хайпай дмивая қабидӣ о бародаре ки пул надодай бояд дама абрашани кини инам валлоҳ алам рамазон садқаяму номшави бо ту мегумад ту я дурӯғгӯи я шайтонӣ барои ки бародарои хита фреб мекунӣ фаҳмидӣ бародарои хита фреб мекунӣ чунки мақсад ба гапи гуфтагӣ ҷавоб намегӯӣ барои ҳам қавр пила гирифти аю бародаре ки занг мезанӣ дани ма абрашани мекунӣ занг мезанӣ 2000 ҳам бародар мепартои мегӯй ки видео абрашани мекунӣ ки мегӯй додарҷон бахшиш ки ман ҳами кора ту кардам накардӣ валлоҳ алам ҳами видеора ман худам пул метам дар лубой сайт мепартоям ки тура бибинад ту шарманда шай ман ина худам рӯзе мешавад ки пул намиём раҳпулӣ кунам яҷо бирам мардбачаям кор мекунам не ки рӯзеш мешавад бепулие мешавад ки намиёвам бечора занаке бистариай касалиай ҳичи ай дасташ намиёд хонае ки да я вагон ховай да я будка ховай муроҷиат мекунад ки ба ман як хона бите ту мехезӣ мегӯи изона мекашем ба худо ман ку шарму меояка ки худову нуми худову расула теқа мегирем рамазон бо ман мегӯмад ки рамазон садқаи номи рамазон шайд садқаи ҳамун риши фаш садқаи ҳамун ҳусни ҷамоли худо ба ту дода ку садқаи ҳамун ҳусни ҷамол шайд фаҳмидӣ ту
ту худ талбандаи дига ба одамора нагу ки талбандаи онҳо муҳтоҷанд муҳтоҷ ба анам хонанд муҳтоҷ касалиянд ки шифо биёбанд муҳтоҷ ба анами хеле чизоанд конкурс мо конкурса медонем явна конкурса мо ҳамаи бародарон медонем ки конкурс ҳаром айне ки авая мекунам ма дар бораи конкурс гап мезанам ма одамора дар роҳи рост мақсад равон кардестам ма правилниям я бор дар оина хитабӣ бугӯ ки ма киям я видеои мени 4 бор мунаш гӯшка бугӯ ки мақсад эй ма ҳами видеои ма туғрияй ҳамаи видеоҳо против хитанд неми видеои ман овози мардум агар кам ба паният ки бошанд мебинанд тамошо менан мегӯянд на сами дили рост мега ки ту ҳам видеоҳои ту против хитанд фаҳмидӣ ина ман видеора мемнун гӯш кунем чӣ мега ҳамаи мо хонаи охират дорем мақсад рӯзи айрӯзҳо мемрем мақсад ҳамаи ҷавобгарӣ дора сум санги дунё ҳамаш бигем як чирки даста мерава мезгара мерава фақат бигем туша ҷамъ кардан дар кора барои денки чӣ мега охиратмуна обод кардан дар кор тушамуна мустаҳкам кардан дар кор мақсад фреб кардан дар кор нестай мақсад ки дига бародарора 5000 шаклша бигирем дар мо дурустай дар шумо дуруст нестай мақсад дар ма дурустай мегаву дар шумо мақсад дуруст нест тушаи охиратмуна обод кардан тушаи охират ҳами хел обод мекунӣ рамазон ҳами хел обод мекунӣ 5000 рубл ту мегирӣ реклама мекунӣ ҳами хел валлоҳ алам худо медона ки ту чандин бародарора фиреб кардагӣ хост барои аллоҳ ҳақиқат ҳеҷ ка гап намезанад барои ҳамқа ҳеҷ кара бовар накунӣ бародаро ҳами ютуб плашаткаи ютуб ҳамаш и як фанд фреву дуруғу инами шайтонгарӣ гуфтанай ки дусунда кисаи худам будора агон чи нест ба худо ҳамаш дуруғай ҳамаи конкурс гив пив ҳамаи ҳами чизо дуруғай бародаро ҳама шайтонгарӣ ва русиёгарӣ ва инам хеле чизоай бародаро ҳеҷ ка бовар накунед ҳамаш дуруғай ҳама барои нами кисаи хича кор мекунад рамазон ку мушт бизани девол мегардад мушт бизанем девол чапа мешавад барои ҳамқа миюнта сахтманд ҳами гуфти чақчақи тоҷикӣ деҳотии мо миюнта сахтбанду биро ранги дига бародароро кор кӯ фаҳмидӣ кор кӯ ки 5000 дар бораи худову расул гап мезанӣ пома мебардорум не пома мебардорум дастома пома мебардорум дастома мебардорум дар бораи худову расул ман ягон чӣ намегум гап зан не ки ҳақиқата гап зан ҳақиқата гап мезанӣ хайб нақа мебинӣ ки як видео дар хайпай хайб нақа дар бораи як чизи дига видео накӯ дар бораи худову расул мақсад бароҳи рост будантай бигӣ чиста ҳақиқатча ҳақиқата гап ҳама дар паноҳи худо бошен худованд ҳар як таймора аввал имону инсофу тавфиқ бита фаҳмидӣ ҳамаи мора барои мета сахт расида бошад кадомета гапи дағал гуфта бошам агар гапом нодуруст бошад узри зиёд бахшише пурсам вақте дар паноҳи